ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. мошинҳо хеле бисёр мебошад, аз ВАЗ 21099 саршидагӣ то BMW X6 мебошад. мошинҳои шумо мекофтед, надеюз фикр мекунам ки дар ҳамин ҷо ҳам ҳаст. дӯстони азиз, курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видео лайка бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daiwo Magnus, ки соли барояш 2001 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. абиё мотораш D0 литра, ки сӯзишвори бензин газай. коробка передачи механикай, нархаш 20000 сомонӣ мебошад. ранги мошин серебристия, кузаш седан аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Opel Astra G соли барояш 2000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. абиё мотораш 1.6 литра, ки сӯзишвори бензин газ мебошад. коробка передачи механикай, нархаш 41000 сомонӣ мебошад, ки рангаш сафед аст, кузаш универсал. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм ВАЗ 2106 соли барояш 1982 мебошад, ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар ёвон. абиё мотораш 1.6 литра, сӯзишвори бензин газай. коробка передачи механикай, нархаш 11000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори конкрет набошед, бо дар пеши мошин савдо карда мешавад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум Hyundai Saliera соли барояш 2018 мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. абиё мотораш 1.4 литра, ки сӯзишвори бензинай. коробка передачи механикай, нархаш 81000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошин ҳама ҷош 100% растамошка кардагӣ нестад. д клид оригинал дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестад, обуна шава и дар видео лайка бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум BMW X6 соли барояш 2011 мебошад, ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. абиё мотораш 3.0 литра, сӯзишвори дизелай. коробка передачи автоматикай, нархаш 215000 сомонӣ мебошад, ки ранги мошин сиёҳ аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. германския айвагонай. балонош навай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум BMW X5 соли барояш 2011 мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. абиё мотораш 3.0 литра, ки сӯзишвориш дизелай. коробка передачи автоматикай, нархаш 179000 сомонӣ мебошад. ранги мошин серебристия, кузаш кроссовер. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз,
ҳафтум Chevrolet Laketa соли барояш 2008 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объем мотораш 1.6 литраи сӯзишворӣ бензин газай, коробка передач механикай. нархаш 33000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, ҳама ҷош радноя. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум Mercedes-Benz S-Class соли барояш 2006 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 3.5 литраи ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 165000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан аст. мошин тоза, ягон дард надорад. салонаш кожаай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кам гаштагиай. 4 баллони нав, краскаш радноя, баллонош нав, қатъи дискош радноя. документош 1 сола мебошад. ҳамаи чира дорад. тоза, ягон камбудӣ надорад. 100% срочна фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ноҳум Audi 5 соли барояш 2014 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 2.0 литрае ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 165000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 122000 километрай. ранги мошин мокри асфалта, кузаш седан мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум Land Rover Sport соли барояш 2014 мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 5.0 литрае ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 330000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст, салонаш кожаи сафед аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестай, обуна шава и дар видеонавори мо лайк бигузора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 11 Volkswagen Jetta соли барояш 2009 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объем мотораш 2.5 литра мебошад ки сӯзишворӣ бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 55000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан мебошад. салонаш кожаай. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. американка. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 12 Nexi Daiwo соли барояш 1996 мебошад ки дар ҳолати нормал қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 1.6 литрае ки сӯзишворӣ бензин газай, коробка передач механикай. нархаш 12000 сомонӣ мебошад. ранги мошин чернилай, кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. германския, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. агар харидори конкрет набошед, ҳами охирон нархшай. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 13 ВАЗ 21099 соли барояш 2003 мебошад ки дар ҳолати нормал қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 1.5 литрае ки сӯзишворӣ бензинай, коробка передач механикай. нархаш 9000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин серебрисия, кузаш седан мебошад. мошин срочна фурӯхта мешавад. 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатош 4 моҳа мебошад.
اگر خریداری کنکریت نباشد رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستانی عزیز، 14. خونده استارک سالی بارشش 10,000 سال میباشد. در حالتی خوبی تکنیکی قرار دارد. در باختر قرانتپا ابیا موتورش 2 لیتره که سوزشوارش دیزل коробка передач механика нархаш 18,000 сомонӣ мебошад. ранги мошин серебри сиёҳ. мошин дар ҳолати нормалӣ қарор дорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. Toyota Camry соли барошаш 2018 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авио мотораш 5 литрае ки сӯзишвори бензин коробка передач автоматика нархаш 285,000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан аст, салонаш кожа. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пӯсидагӣ надорад, ҳама ҷош радноя. яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 16. хундаи аванта соли бароишаш 2012 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авио мотораш 1.8 литра, сӯзишвори бензин газе, коробка передач автоматика нархаш 95,000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 133,000 километр мебошад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан мебошад. мошин состояниш отличная, 100% американка. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то рӯзи душанбе. сарбаланду хонаобод бошед.